ҳушу заковат 1%, аммо талошу кӯшиш 99% кор аст. ба якояки шумо бинандаҳои азизу арҷуманд, ба хуса нафароне ки ҳарчи бештар талоши донистан мекунанд, дуруд мегӯем. Шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо мекунед ва ёдовар мешавем, дар ин барнома суол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. мавриди зикри хос аст ки барнома ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади аршгузорӣ ба забону адабиёт, таъриху фарҳанг ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод мешавад. дӯстони иззатманд, чун ҳамешагӣ дар барномаи мо як гурӯҳи ҷавонони фаъол даъват мешаванд ва бозии хеле ҳам ҷолибу шавқоварро бо онҳо албатта мо интизор ҳастем. Вале пеш аз оне ки мо бозиро шурӯъ кунем, дар барнома як меҳмони махсус дорем. дӯстони азиз, ин нафар аввалин шуда ҷавобе ки мо дар барномаи қаблӣ ба тамошобинон пешниҳод карда будем, хаттӣ ба муассисаи Давлатии телевизиони синамо пешниҳод кард. акнун биёед ҷавоби ин суолро аз забони худи ин тамошобин мефаҳмем ва пеш аз оне ки ҷавобро пешниҳод кунанд, мо бори дигар суолро мехонем. қабул, пазироӣ, иҷозат, рухсати даромадан ба ҳузури подшоҳ, ҳамле ки бар пӯшт ниҳода аз ҷое ба ҷое мебаранд, вазнинӣ, гаронӣ, самар, ҳосил, мева, дафъа, карат, мартаба, шоха, шохи дарахт, шохи наботот. гуфта будем калима аз 3 ҳарф иборат аст. марҳамат. ассалому алайкум, ман тиловат аз шаҳри Роғун. ҷавоби саволи шумо бор аст ва ташаккур мекунам аз телевизиони Давлатии синамо барои пешниҳоди чунин барнома ки ҷолиби диққати донишҷӯён аст ва бори дигар миннатдории худро ба шумо изҳор менамоям. хуб, тиловат, шумо гоҳ-гоҳ телевизиони синаморо тамошо мекунед ё ин ки мухлиси ашадии телевизиони синамо аст? ман ҳамаи шабакаҳоро тамошо мекунам, вале бештар ба чунин барномаҳо майлу рағбат дорам, чунки ин барномаҳо ба фикри ман барои махсус донишҷӯён ҳастанд. барои пурқувват кардани зеҳни ҷавонон аст. албатта. ва воқеан ҳам ҷои ифтихор аст ки чунин ҷавононе монанди шумо албатта таваҷҷӯҳ доранд ва анамин гуна ҷавобҳои худашонро хаттӣ бо завқ, бо шавқи беандоза ба муассисаи Давлатии телевизиони синамо пешниҳод мекунанд ва аз ҷониби яке аз сарпарастони мо, фабрикаи шири саодат, мо ба шумо 2 тӯҳфа тақдим мекунем. марҳамат, биёед. ин тӯҳфа аз они шумо ва мо итминон бар он мебандем ки шумо дар барномаҳои баъдӣ яке аз иштирокчиёни фаъоли барномаи мо мешавед ва меоед бо гурӯҳатон, бо ҷамъи дӯстонатон ва дар барномаи мо иштирок мекунед. бори дигар изҳори сипос, хушомадед. ташаккур. ҳамин тавр дӯстони азиз, мо бозии навбатиро шурӯъ мекунем. имрӯз дар барномаи мо иштирок меварзанд як гурӯҳи донишҷӯёни хоҳишманд аз Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. хушомадед. ҳамаи шуморо ба шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад хайрамақдам мегӯем. ёдовар мешавем ки ин барнома шакли телевизионии кросворд ва сканвордҳое ки бевосита шумо бо он дастрасӣ доред ва албатта дар онҳо калимаҳоро ҷӯё мешавед. ва акнун биёед бозиро шурӯъ мекунем. даври аввали барномаи мо даври интихобӣ аст, яъне дар ин бахш бояд аз 7 нафари шумо мо 3 нафарро интихоб кунем, яъне 3 суол пешниҳод мешавад. нафароне ки ба суолҳо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод мекунанд ба даври дуюмро хат мегиранд. дар даври дуюм ба 3 нафари интихобшуда 3 суолӣ пешниҳод мешавад ва нафаре ки бо истифода аз заковати худ, яъне ба миқдори суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, ба даври ниҳоиро хат мегирад ва ӯро дар даври ниҳоӣ 7 суоли дигар интизор аст. ба фикрам мақсади барнома барои шумо муайян шуда. пас биёед дӯстони азиз, бозиро бо иштирокчиён оғоз мекунем. рафтем. гуфтанд ҳаргиз бо пул наметавон сарбози хуб, ҳунарманди хуб, як коргари хуб
ва як ки хуб сохт. калима аз 7 ҳарф иборат аст. номи як касби маъруф дар шароити имрӯз нафаре ки ин касбро дорад дар ҷомеа мӯътабар аст. марҳамат. дар ҷое хондаам ки ҳама касбҳоро инсоният худ талош меварзад, кӯшиш мекунад, худ мешавад. Вале боз касбҳое ҳастанд ба мисли табиб, омӯзгор. Ин касбҳое ҳастанд ки инҳоро худованд ба шахс мебахшад. Яъне ки шахс гарчанде кӯшиш ҳам кунад, агар ба ӯ худо надиҳад, ба ин касб ӯ чӣ фикр мекунад, муваффақ шуда наметавонад. Ва ҷавоби ман ба саволи шумо ин касби омӯзгор, яъне ки муаллим мебошад. яъне ки муаллим, Бале. дар базми ишқ шамъи фурӯзон муаллим аст. мардум чу пайкаранд, агар ҷон муаллим аст. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ва мо иштирокчии аввали барномаро интихоб кардем. акнун бояд 2 нафари дигарро интихоб кунем. пас кӯшиш кунед ва имкониятро ба қавле аз даст надиҳед. суоли дуюм. хидматгор, ходим, ходима. калима аз 7 ҳарф иборат аст. мураббӣ, тарбиятгар, фармонбардор, мутеъ, посдор, риояткунанда. зан, завҷа, ҳамсар. калима гуфтем аз 7 ҳарф иборат аст. суол ба шумо фаҳмо аст? аллакай шумо наметавонед ба суоли мо ҷавоб доред? марҳамат. ба фикри ман ин ҷавоб модар мебошад, яъне зан модар. модар ба фикратон аз чанд ҳарф иборат аст? аз 5 ҳарф иборат аст. мо гуфтем калима аз 7 ҳарф иборат аст. бале, ин нафар метавонад ҳамчун модар низ бошад, вале як калима чандин маъно дорад. марҳамат. ба фикри ман ин саволи шумо шахсият мебошад. шахсият? албатта суоли мо дар бораи шахсият рафта истодааст, вале ин шахсият ки аст? марҳамат. яъне фикри шумо низ чунин буд? хоб, боз ки вариант дорад бачаҳо? агар ба ин суол ҷавоб дода натавонед, мо аз суолҳои иловагӣ кор мегирем. шумо розӣ ҳастед ки мо ба суоли дигар гузарем? яъне ки ба ин суол ҷавоб дода наметавонед, ҳамин тавр. пас мо аз суоли иловагӣ кор мегирем. номи дигари амударё. калима аз 6 ҳарф иборат аст. марҳамат. ҷайҳун. ҷайҳун? пас биёед бо ҳам каф мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. ҷайҳун. бале. акнун суоли сеюм пешниҳод мешавад барои интихоби иштирокчии сеюми барнома. бо диққат бошед бачаҳо. сурудхон, ашӯлахон, хонанда, мутриб. калима аз 7 ҳарф иборат аст. марҳамат шумо. ман ҷавоби ин овозхон бошад. овозхон? мо гуфтем сурудхон, ашӯлахон, хонанда, мутриб. яъне боз ҳамин нафарро чӣ мегӯянд боз? марҳамат. шояд ҳунарманд. ҳунарманд дар маҷмӯи том аст. вале боз як калимаи дигаре ҳаст ки ҳамин. марҳамат шумо. ба фикри ман ин шахсиятро санъаткор мегӯянд. албатта ҳамин суханҳое ки мо гуфтем бевосита ба ҳамин нафари санъаткор дахл доранд, вале ӯро дар алоҳидагӣ боз як номи дигар ҳам мегиранд. яъне ан ҳамин сурудхон, ашӯлахонро муродифи ҳамин калимаҳо аст. марҳамат шумо.
шояд ин калима овозхон бошад. овозхон чунин вариант пешниҳод шуд. боз чӣ аст? марҳамат шумо. мутриб. мо гуфтем мутриб, ин вариантро ҳам гуфтем. асосан ҳамин калимаро ба он нафароне ки масалан дар ҳунари овозхонӣ яъне нотакрор ҳастанд, такрорнашаванда ҳастанд, ба онҳо нисбат медиҳанд. ситора ҳамин яъне машҳур. ситора яъне авҷи шӯҳрати ҳамон ҳунармандро нишон медиҳад. вале ҳамин нафарро ҳама ин шахс ҳамун ҳунарҳоро дорад, дар худаш доро мебошад. аз инро онро ситора яъне ситораи ҳунар, ситораи ҳунар гӯем да, ҳамин хеле шахсият мегӯянд. аз инро ситора ман пешниҳод кардам. вале ҳамин ситораи ҳунари сарояндагиро кӣ мегӯянд боз? марҳамат шумо. шояд ҳунёгар бошад. чӣ? ҳунёгар. ҳунёгар ё хунёгар? ҳунёгар бошад. ҳунёгар. хунёгар, а? чӣ хел фикр кардед ки ин хунёгар аст? чунки дар бисёр адабиётҳо хонда будам, мисол комдева мадан, дар комдева мадани асари абулқосими бедил деҳлавӣ, дар ин ҷо амон комде ва бисёр аз ҳунармандон мисол онҳоро хунёгар мегуфтанд. хунёгар, а? бале. зуҳра дар маҷлиси ту хунёгар, моҳ бар даргаҳи ту дарбон аст гуфтаастанд. бар ин вақт ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи хунёгар буд. офарин бачаҳо. ва ҳамин тавр бинандаҳои азиз, мо се иштирокчии даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро интихоб кардем ва акнун месазад бо 4 нафари дигар хайру хуш кунем. чунки қоидаи барномаи мо ҳамин аст ва бояд танҳо беҳтаринҳо ба даври дуюм рохат бигирад. шояд шумо ҳам имконият доштед ба суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод кунед, вале мутаассифона чӣ кунем ки ин калимаҳо ба сари шумо шояд наомад. ба ҳамин хотир шумо метавонед барномаи моро тарк кунед. бори дигар изҳори сипос. хушомадед. инак дӯстони азиз, мо дар даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад қарор дорем ва чуноне ки мебинед мо се иштирокчии даври дуюми барномаро интихоб кардем. акнун биёед бо онҳо шинос мешавем. марҳамат, худро шинос кунед. ман Шокирзода Абубакр, донишҷӯи курси якуми Академияи Идоракунии Давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. дар баробари донишҷӯи шуғли дигари шумо чӣ аст Абубакр? дар баробари донишҷӯи ман дар рекламаи агентства, яъне ки ба тарғиботу ташвиқоти бисёр аз ширкатҳо машғулам ва дар баробари дарси худ ба кор низ машғул ҳастам. яъне ки даромади шумо бисёр аст аз ҳисоби реклама. хуб, ба шумо агар ғолиб шед пас мо тӯҳфа наметиҳем. бо иштирокчии дигар барнома шинос мешавем. марҳамат. ман Муҳаммадуллозода Сафия, донишҷӯи курси якуми Академияи Идоракунии Давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. дар факултаи идоракунии давлат ва иқтисод хонда истодаам. боз чӣ кор мекунед? дар баробари хондан, яъне донишҷӯ буданам, боз ба навиштани шеър ва мақолаҳо машғул ҳастам. пас ҳоло шумо як имконият доред то ҳамон як рубоии кӯтоҳи худатонро бихонед барои кулли мардуми тоҷик. мо ҷавонон дӯстдори миллатем, ҳомии ин давлату ин ваҳдатем, дар ҳама пасту баланди ин ватан, пайравони пешвои миллатем. воқеан ҳам хеле ҳам ҳарфи хуб гуфтанд Сафия буно дар рубоии худашон. ва бо иштирокчии сеюм шинос мешавем. марҳамат. ман Сафаров Низомиддин, донишҷӯи Академияи Идоракунии Давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Низомиддин, шумо чанд сол мешавад ки таҳсил мекунед? дар курси аввал. дар курси аввал ҳастед? рӯзига бисёр шумо ҷавон метобед. сабаби ҷавон монданатонро гуфта метавонед? ирсия. пас дар зиндагӣ ва дар илмомӯзӣ бигзор ҳамин гуна ҷавон зебо бимонед. раҳмат.
ва барои ҳар сеи иштирокчиёни барномаи имрӯза Низомиддин, Сафия ва Абубакр барор мехоҳем то ба суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод кунанд ва ба даври ниҳоиро хат бигиранду соҳиби тӯҳфа шаванд. рафтем. мо аз Сафиябону оғоз кунем. Чӣ гуфтед бачаҳо? барои он ки дар байни ду ҷавонписар як бону аст, як гулдухтар аст. ин тавр бошад, Сафия ба суол диққат диҳед. Атрфурӯш, дорӯфурӯш. калима аз 5 ҳарф иборат аст. тахаллуси шоири асри 12, солҳои зиндагиаш 1171-1221. тахаллусашро аз рӯи ин касб гирифтааст. суол ҷавоб метиҳам. марҳамат. ин яъне атор, яъне атрфурӯш, ин дорӯфурӯш атор мешавад, чунки мо медонем атори нӯшокпуриро, ин шоири хеле бузург аст ва як шеъре низ дар бораи ҳамин атор Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ чунин навиштааст ки атор рӯҳ буду саноиду чашми ӯ, мо аз пайи саноию атор меравем. яъне ҷавоби дурусти ман ин атор мебошад, яъне атор атрфурӯш. рафъи ин кор аз насабҷӯёни маънӣ мушкил аст. гӯ ба қудрат анварӣ дар маърифат атор бош. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. Сафия тавонист ба суоли аввали даври дуюм ҷавоби дуруст пешниҳод кунад ва акнун суол ба Абубакр. тахаллуси шоири классики тоҷик. калима аз 5 ҳарф иборат аст. яке аз 4 унсури бадани инсон, сафро, балғам, хун ва ки ба ранги сиёҳ ва дар тасаввури тибби қадим асоси зиндагиро ташкил медиҳад. маҷозан шайдоӣ, ҳавову ҳавас. хаёл, орзу, хоҳиш, хаёли хом, орзуи беҳуда, ғам, ғусса, ташвиш. кӯмаки дигар ин ки Абубакр. ин ба савол ман ҷавоб додани ҳастам. ба фикри ман ҷавоби дуруст ин Мирзо Абдуқодири Бедил мебошад. бедил? бедил ҳам ҳаст ба маънои ошиқ, дилдода, вале мо гуфтем маҷозан шайдои ҳавову ҳавас. тиҷорат, хариду фурӯш, кӯмаки дигар. вақт рафт. ҷавоби ман ба ин савол ин савдо мебошад. савдо? назди софрост гунаи зардам, назди савдост шӯълаи дардам, гуфтааст Мирзо Абдулқодир ва ҷавоб комилан дуруст аст. суоли аввал ба иштирокчии сеюми барнома, аниқтараш ба Низомиддин. касе ки бо асбоби махсус пахтаро аз пунбадона тоза мекунад, ӯро кӣ мегӯянд? калима аз 6 ҳарф иборат аст. лақаби суфии машҳури асри 10 Ҳусайн ибни Мансур аст, ки барои аналҳақ ман ҳақ гуфтанаш ӯро ба дор кашиданд. суол фаҳмо аст? фаҳмо асту ҳамун калима назадест, ҳамун дар ёдам наомада истодааст. яъне ки барои ба сари шумо омада Низомиддин, мо ба шумо 10 сония вақт медиҳем. марҳамат. медонам дар бораи ин суфӣ фаҳмидам, аммо номашро намедонам ва вақте ки ӯро ба қалб мерасонам, ҳатто мегӯяд ки дар ҳамун хуни рехтаи вай ҳатто ман худоям навишта, хеле навишта шудааст, лекин аммо мутаассифона намедонам номи суфиро. лақаби Мансур чӣ буд? Мансури суфии асри 10. шумо ба ин суол ҷавоб доред? Не, надорам. мутаассифона. гар набошад имтиёзи даъвии ботил зиҳақ, кай шавад аз хуни сад ҳаллоҷ чӯби дор сурх, гуфтааст. туғрал
ва ин нафар мансури ҳаллоҷ буд. мутаассифона бокене акнун боз бармегардем ба Сафия. қалъабонро дар гузашта чӣ мегуфтанд? калима аз 6 ҳарф иборат аст. дижбон маъмури муҳофизаи қалъа. агар ҳикояҳои гулистони Саъдиро хонда бошед, дар ҳикояте чандин калима вазифаро вохӯрдаед? ҷавоб доред ё ин ки аз вақт кор мегирам? истифода мебарам. посбон амон ҷавоб. ҷавоби ягонаи шумо ин посбон ҳастанд. тамом, дигар мо ҳамин ҷавобро қабул кунем. дарбон бошад. дарбон ё посбон? дарбон. дарбон, посбон гуфтед? мутаассифона ҳар ду вариантҳои шумо нодуруст аст. охир ин калима кутвол буд. шояд бори аввал фаҳмидед? шунидам, хондам. бале, мутаассифона ба сари шумо наомада. чӣ кунем ки наомад ин калима? воқеан наомад. агар меомад шумо мегуфтед. суоли навбатӣ ба иштирокчии дуюми барнома, ба Абубакр. соҳиби хонаву ҷой, калони хонавода, сардори оила. калима аз 7 ҳарф иборат аст. маҷозан мард, шавҳар, соҳиб ва арбоби деҳ, оқсақол. ҳоло шояд баъзан вақт калони хонавода занҳо шуда бошанд. маҷозан мард, шавҳар. шумо маснавии маънавии мавлоноро хондаед? ана ҳамин калима бисёр дар ҳикояҳои мавлоно ҳаст. во мехӯред бо ҳамин калима. марҳамат, ҷавоби шумо вариант доред? мутаассифона ягон калима намеояда ба сар. чӣ бошад гуфта фикр доред? рости ман ин калимаро дар бисёр ҷойҳо мутолиа кардам, лекин чӣ ба сарам намода истодааст. ҷавоби ягонаи шумо Абубакр, марҳамат. мутаассифона ба ин савол ҷавоб надорам. мутаассифона Абубакр ҷавоб надоштанд. буд марде кадхудо ӯро зане сахт таннозу палиду раҳзане гуфтааст мавлоно. ин калима кадхудо буд. калимаро дар бисёр ҷойҳо ман хондам, рости чӣ ба сарам наомад рости. вале чӣ хеле ки дар ҳамин барномаи Мизони Хирад ба сарам наомада. ҳеҷ гап не. суоли дуюм ба иштирокчии сеюми барнома, ба Низомиддин. ин калимаи таърихӣ аст. назораткунанда ба иҷрои аҳкоми шариати исломиро чунин мегуфтанд. калима аз 8 ҳарф иборат аст. назораткунанда ба риоя карда шудани тартибу қоида дар бозор ба дурустии сангу тарозу назорат мебурд. дар Бухорои кӯҳна иҷрокунандаи ин вазифа раис номида мешуд. бисёре аз шоирони маънигарои мо чун ҳофизи Шерозӣ, Ҳилолӣ рафтор ва амали ҳамин гуна шахсонро бисёр дар ғазалҳояшон ба танқид мекашанд. калима гуфтем аз 8 ҳарф иборат аст. мунтасиб. мунтасиб, а? чӣ хел мунтасиб? мунтазим. мунтазим. муҳтасиб. чӣ хел муҳтасиб? марҳамат, шарҳ бидед. яъне ҷои қозӣ низ аммо касе ки шариатро нигоҳ мекунад, мисол мувофиқи шариат чӣ мекунад, ё фармон ё қарор мебарорад, барои муҳтасиб мегӯям. тамом, муҳтасиб мо дигар. муҳтасиб. шояд мунтазим гуфтед. не муҳтасиб. аз варианти дигаратон намегардед ҳамин тавр. не муҳтасиб. май хӯр ки шайху ҳофизу муфтию муҳтасиб чун нек бингари ҳама тазвир мекунанд, гуфтааст хоҷа ҳофиз ва ҷавоб комилан дуруст аст.
ҳар се иштирокчиёни мо як ҷавоби дуруст доранд. суоли сеюм ба иштирокчии якуми барнома ба Сафия Бону. ҳаким ва донишманди ҳиндӣ. калима аз 8 ҳарф иборат аст. пир ва муршиди бутпарастон. асилзода ва наҷиби ҳиндувон. калима гуфтем аз 8 ҳарф иборат аст. ба ин савол пеш аз фурсат мехоҳам ҷавоб диҳам. марҳамат. яъне ки пир ва муршиди ҳиндуонро бараҳман меномиданд ва бараҳман яъне ки сардори дину ва сардори бутҳо буд ва вай бевосита нақши яъне қозию мулло яъне муллоро дар дин иҷро менамуд ва бевосита суханони ӯ қонун буданд барои дигарон ва инро мо дар рубоиҳои иқболи лоҳурӣ низ вохӯрдаем ва медонем ки бисёртар шеърҳояшон дар васфи ҳамин яъне ҳинду бараҳману дигар нақши бараҳманҳо омадааст яъне оварда шудааст. бараҳман бараҳман шуд аз рӯи ман шармсор ки шунъат буд бахя бар рӯи кор гуфтааст Саъдӣ ва ҷавоб комилан дуруст аст. ин бараҳман буд. суоли сеюм ба иштирокчии дуюми барнома ба Абубакр. марди рӯҳонии мисриён, насрониён ва яҳудиёни қадим. калима аз 5 ҳарф иборат аст. соҳир, ғайбгӯй. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт. дар филм ҳам мо дидаем, яъне ки омунҳоро коҳин низ мегуфтанд, коҳини маъбад. яъне ки ҳамонҳо буданд сардори рӯҳии мардум ва ҳамонҳо пешгӯӣ мекарданд, аз ғайб суханронӣ мекарданд. ин коҳинон буданд. мо гуфтем ин нафар боз ғайбгӯй ҳам будааст. ғайбгӯй будааст. ин чӣ хел коҳин баъд ғайбгӯй мешавад ба фикри шумо? дар шоҳид шуда будем, дар филм тамошо карда будем ки онҳо мардумро фиреб мекарданд бисёртар. шумо кадом филмро дар назар филми ҳазрати Юсуфро тамошо кардаем. гӯё онҳо аз ғайб сухан меронданд, лекин онҳо ба манфиати кори худ мекарданд, яки онҳо коҳинон буданд. ҷавоби ягонаи шумо чӣ аст? коҳин. коҳин. дар биёншон фитнаю шӯр афкананд, коҳинон хира шаванд андар фанам гуфтааст Мавлоно ва ҷавоб дуруст аст. ва суоли охирин ба иштирокчии сеюми барнома ба Низомиддин. пешвои дини зардуштӣ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. рӯҳонии зардуштиён ки аз муғон болотар будааст. олим ва донишманди дини зардуштӣ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. шумо ба фикрам дар адабиёт муғро медонеда? яъне ин нафар аз муғон болотар будааст. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. марҳамат, ҷавоби шумо? мубадон. мо гуфтем калима аз 5 ҳарф иборат аст. мубад. мубад. тамом мо ин ҷавобро қабул кунем малакай. пас он гоҳ ҳама мубадонро бихонд, шунида сухан пеши эшон биронд. гуфтааст Фирдавсӣ. бинандаҳои азиз, чуноне ки диққат додед, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом расид ва мутаассифона мо натавонистем аз 3 иштирокчие ки айни замон дар барнома бисёрам бозии хуб нишон дода истоданд, як нафарро ба даври ниҳоӣ интихоб кунем, барои он ки ҳар 3 иштирокчиёни мо ду посухии дурустро пешниҳод карданд. аз ин рӯ барои муайян кардани иштирокчии даври ниҳоии барнома мо аз суоли иловагӣ кор мегирем. як суол пешниҳод мекунем аз 3 нафари шумо. ҳар ки аввалин шуда ба ин суол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, иштирокчии даври ниҳоии барнома мешавад. розӣ ҳастед?
ҳар қадаре ки онҳо дар ашё зиёдтар бошанд, ҳамон қадар вазни ашё сабуктар мешавад. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ки вариант дорад? барои фикр кардан 10 сония вақт доред. ҳар қадаре ки онҳо дар ашё зиёдтар бошанд, ҳамон қадар вазни ашё кам мешавад. суол мантиқӣ аст. ҳаво бошад. ҳаво? ҳаво, варианти низомиддин ҳаво будааст. варианти шумо шояд фазо бошад. ки вариант пешниҳод мекунад боз? шояд ин элементи химиявии алюминий бошад. яъне алюминий дар ҳамаи ашёҳо ҳастанд ба фикри шумо? ман ҷавоб пешниҳод менамоям. ҷавоб пешниҳод намудаи ман ин сурухӣ мебошад. сурухӣ? чӣ хел сурухӣ ба фикри шумо? агар чанд қадар сурухӣ зиёд дошта бошад, ҳамон қадар вазн сабук мешавад. ҷавоби низомиддин ҳаво буд. ҷавоби сафиябону чӣ буд? элементи химиявии алюминий буд. ва ҷавоби абубакр сурухӣ. ҳаво, алюминий ва сурухӣ. чӣ кунем ки ҷавоби сурухӣ дуруст аст? бале, муборак бошад ин ғолибият. абубакр ба даври ниҳоиро хат гирифт. аз ду иштирокчии барнома ки дар бозӣ хеле ҳам фаъолияти хуб нишон доданд, ҳам сафиябону ва ҳам низомиддин, изҳори сипос мекунем. ва пеш аз оне ки шумо барномаро тарк мекунед, ба ҳар дуи шумо аз тарафи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон 2 китоб тақдим мекунем ва боварӣ дорем ки ин китобҳо барои шумо судманд хоҳад буд. низомиддин ва сафиябону, чун мутаассифона шумо натавонистед ба даври ниҳоиро хат бигиред, ба фикри шумо бозии имрӯзаи мо чӣ гуна ҷараён гирифт ва шумо нисбати барномаи мо чӣ андеша доред? марҳамат. хеле шудам ки дар ин барнома иштирок кардам ва ин барномаро дер боз интизор будам ки биёем дар ин ҷо иштирок кунем ва миннатдории худро ба телевизиони синемо мерасонам ки ин гуна барномаро барои мо донишҷӯён ва ҷавонон ташкил медиҳанд. хеле хурсандам. андешаҳои сафиябониро мехостем бифаҳмем. марҳамат. хеле шудам ки имрӯз дар ин шоу барномаи Мизони Хирад омада иштирок кардам ва як каме ҳам бошад, яъне донишамро боз санҷидам ва боз сайқал додам, чунки кадом саволеро ки боз яъне намедонистам, аз ин ҷо яъне суолашро ба худ гирифтам ва миннатдорам аз яъне ташкилкунандагони ин барнома ва ба дигар ҷавонон низ пешкаш менамоям ки омада дар ин ҷо яъне дониши худашонро санҷанд ва сайқал диҳанд. барои иштироки фаъолонатон бозигар изҳори сипос ва боварӣ дорем дар нашрҳои баъдии барнома бо мо ҳамкорӣ мекунед, меоед ва моро дастгирӣ мекунед. ҳамин тавр дӯстони азиз, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом расид ва мо аз 7 нафаре ки дар даври аввал буданд ва пасон ба даври дуюмро хат гирифтанд, 1 нафарро акнун интихоб кардем. инам бошад Абубакр ки ба даври ниҳоиро хат гирифт ва акнун дар ин давр ба Абубакр 7 суол пешниҳод мешавад ва бозам 10 сония шумо дар ихтиёр доред. фикр кунед, саросима нашавед ва муҳимтар аз ҳама ҷавоби ягонаи худатонро дошта бошед ва ҳар чӣ ки дил мегӯяд ҳамонро кунед. шурӯъ кунем бозиро. хуб, суоли аввал. чӯбтарошро дар гузашта чӣ мегуфтанд? калима аз 6 ҳарф иборат будааст. харот. харот. аз вақт кор намегиред. тамом ва салом. ҷавобро қабул кунем.
фарз ро зи истиқоматаш харрод зинда кардааст, каҷравӣ зи ниҳод гуфтааст. зуҳрӣ. ҷавоби аввал дуруст аст. суоли дуюм пешниҳод мешавад. кандакор, муҳркан, нигинсоз калима аз 6 ҳарф иборат будааст. наққош. наққош. ҷавоби ягонаи шумо наққош аст. бале, наққош. аз вақт кор намегиред. тамом. нақош. бале. нақош. нақош. мутаассифона нақош нест. чу дорад пост дар ҳаккок тақдир, шавад чун ришта мисқаб хом тадбир гуфтааст низоми ганҷавӣ. ҷавоби дуруст чӣ буд? ҳаккок. ҳаккок буд. суоли сеюм. ходими фаъоли ягон соҳаи маданият, ҳукумат, корманди намоёни соҳаҳои гуногун калима аз 5 ҳарф иборат будааст. таърихӣ, калони деҳа ё ягон маҳаллаи шаҳру ноҳия оқсақол, калони қишлоқ, хуҷаин, соҳиб, молик. суол фаҳмо аст? вакил. вакил. ҷавоби шумо вакил. ҳамин тавр? вакил. ҷавоби абубакр вакил будааст, вале чӣ кунем ки ҷавоб нодуруст аст. қиблаи аҳли вафо ё каъбаи арбоби шавқ, лафз бисёр аз худ гӯ то бадон сон хонамад гуфтааст шамсиддини шоҳин. ман гуфтам шумо саросеванд нашавед абубакр. бо кенед ду ҷавоби нодуруст, як ҷавоби дуруст ва суоли чаҳорумро пешниҳод мекунем. дукондори озуқафурӯш калима аз 6 ҳарф иборат будааст. касе ки фурӯшандаи озуқа, сабзавот, равған, биринҷ ва ғайра аст. дар гузашта ӯро чунин ном мегирифтанд. калима аз 6 ҳарф иборат будааст. аз вақт кор мегиред? бале, аз вақт истифода мебарам. кӯмаки дигар ин ки ҳатто мавлоно ҷалолиддини балхӣ ҳикояҳои махсус дар бораи нафарони дукондор дорад. вақт рафт. марҳамат, ҷавоби шумо. дар яке аз ҳикояҳои мавлоно ҷалолиддини румӣ ман хондам, ин тутии сухангӯ ва баққол, яъне ки дар ин ҷо тутии сухангӯ чӣ гуна сухан мегӯяд, дар сари баъд равған чапа мешавад, тути кал мешавад. дар ин ҷо сухан дар бораи баққол меронем ва мағозадор ин баққол аст, яъне ки ҷавоби дурусти ман баққол. яъне дар гузашта баққол мегуфтанд. Бале. нафарони фурӯшандаро, фурӯшандаи озуқа. бале. бизорид вақте зане пеши шӯй, ки дигар махар нон зи баққоли кӯй гуфтааст Саъди Шерозӣ. ва ҷавоб дуруст аст. суоли панҷум. коргари бинокор калима аз 6 ҳарф иборат аст. дӯстое ки дар сохтану таъмири биноҳо бо гилу лою хишт кор мекунад. дар гузашта ӯро бано мегуфтанд. меъмор мегуфтанд. ҷавоби ягонаи шумо меъмор аст. бале, бале. аз вақт кор намегиред? Не. ҷавоби шумо меъмор будааст ва ҷавоб комилан нодуруст аст. ин гилкор буд. замона ҳаст ба давлатсарои ту меъмор, чу офтобу маҳаш сад гилгару мудзур гуфтад. мирзо, муншӣ, иншокунанда ва таҳриркунандаи мактубҳо ва ҳуҷҷатҳои давлатӣ калима аз 5 ҳарф иборат аст. таърихи муҳосиб, ҳисобчӣ, дафтардори махсуси дарбор ки ба ҳисобу китоби худ пул ва коғази пули давлат маъмур буд. муаллимро низ чунин ном мегирифтанд. дар созмони милали муттаҳид низ ин вазифа ҳаст. марҳамат абубакр. ҷавоби ман ин дабир мебошад.
калима аз 5 ҳарф иборат аст ва ҷавоби шумо дабир. шоҳ чандон гирифт гавҳару ганҷ ки дабир омад аз шумор баранҷ. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. соли ҳафтум пешниҳод мешавад. сардори посбонони шаҳр. калима аз 6 ҳарф иборат аст. сардори идораи шаҳрӣ миршаб шаҳрдор. таърихи. дар замони аморати бухоро шахсе ки то тайёр шуданд бардоштани хирман ва ҷудо карда гирифтани ҳаққи амлокдор, подшоҳ ё вақф, хирмани иҷорадор ва дигаронро посбонӣ мекард. сотим улуғзода. сотим улуғзодаро мешиносед? бисёр аз достонҳояшро мутолиа кардам, ба мисли субҳи ҷаҳонии мо, восеъ ва дигаронашро пурра хондам. ана ҳамин нависандаи маъруфи мо дар рамани восеъ муносибати ӯро бо кӯдакони восеъ нишон додааст. дар филми ашк ва шамшер ин лаҳза хуб нишон дода шудааст. ҷавоби ман ин дидбон мебошад. дидбон? чӣ хел дидбон? барои ман бисёр аҷоиб. марҳамат. яъне ки дидбон баъзан вақт дидбонгоҳ ҳаст ва дидбон аст. ба фикри шумо миёни ҳамин ду чӣ фарқият аст? ҳамон шахсе ки дар нисфи шаб яъне ҳам сарлашкар буду ҳам дар нисфи шаб дар тамоми миёни деҳа мегашту тамоми ҷоро назорат мекард, дар баъзе ҷо хонда будам ки инро дидбон низ ном мебаранд. шумо филми ашк ва шамшерро тамошо кардаед? бале, дар он ҷо дар нақши асосӣ восеъ аст, ӯро хулоса буда зиндон мекунад. ҳамин гуна нафар ҳаст дар ҳамон филм ва ӯро чӣ ном мебаранд? дидбон ном мебаранд? дидбон? калима? дидбон. ҷавоб? дидбон. дидбон. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ин калима доруға буд. доруға буд. ҳамин тавр дӯстони азиз, аз 7 суоле ки дар даври ниҳоӣ ба Абубакр пешниҳод шуд, бо истифода аз дониши худ Абубакр ба 3 суоли барномаи мо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод кард. ин ғолибият ба шумо муборак бошад Абубакр, ва ҷиҳати иштироки фаъол ва бисёрам намунавӣ аз ҷониби сарпарастони яке фабрикаи шири саодат ва дигари нашриёти адиб ба шумо 2 тӯҳфа пешниҳод мешавад ва боварӣ дорем ки дар нашрҳои баъдии барнома низ яке аз иштирокчиёни фаъоли шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад мешавед ва ин ғолибият ба Абубакр муборак бошад. бинандаҳои азиз, чӣ гунае ки мебинед, Абубакр ғолиби даври ниҳоӣ шуд. чун Абубакр дар аввали барнома қавл дода буд ки тӯҳфаи барномаро намегирам, вале гирифт. вале ба он хотир гирифт ки воқеан ҳам иштироки фаъол кард. нисбати бозии имрӯза чӣ назар доред, чӣ андеша доред? сипасгузорам. ман сараввал миннатдории худ ва тамоми ҷавонони Академияи Дуракунид Давлатии Назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба поягузорон ва асосгузорон телевизиони синемо мерасонам, зеро маҳз чунин барномаҳои зеҳниро барои мо донишҷӯён пешкаш менамад ва мо дар он ҷо фаъолона иштирок карда боз ҳам дониши худро сайқал медиҳем ва чӣ гуфтаниям, бозӣ бениҳоят шавқовар буд. ба мо саволҳои бениҳоят ҷолиб савол дода шуд. аммо ман миннат дорам аз шумо ки барои мо чунин барномаҳоро пешниҳод кардед ва хурсанд аз он ҳастам ки дар барномаи шумо иштирок кардам ва сазовори ҷойӣ гаштам. сипос аз шумо. пеш аз он ки бинандаҳои азиз барномаро ба анҷом бирасонем, ба шумо як суол пешниҳод мекунем. суол чунин аст: каниз ва ё ғуломе ки бо пул хариду фурӯш мешуд, ин одам барои куштани нафари дигар истифода мешавад. таър, ҳуҷраи кироя, ҳуҷраҳои мадрасаҳои Бухороро ки одамони пулдор харида ба талабагони беҳуҷра ба иҷора медоданд, чунин мегуфтанд. калима аз 8 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин шуда ҷавоби дурустро ба муассисаи давлатии телевизиони синемо пешниҳод мекунанд, соҳиби тӯҳфа мешаванд. то наздиктарин дидор, сиҳатманду пирӯз бошед. хайр.